олимпиадаҳое ки дар сатҳи байналмилалӣ баргузор мегарданд, иштироки фаъолонаи наврасони тоҷик ҳам дар он дида мешавад. салом тамошобинони гиромӣ, барномаи навбатии ифтихор аст. манзури шумо. қаҳрамони навбатии барномаи ифтихор наврасест ки дар олимпиадаҳои сатҳи байналмилалӣ иштирок намуда сазовори медали тилло, нуқра ва биринҷӣ гардидааст. фаридун раҳимзода 30 ноябри соли 2004 дар оилаи санъаткор ба дунё омадааст. ӯ дар лисеи рақами 1 барои хонандагони болоёқати шаҳри Душанбе дар синфи 10 таҳсил менамояд. баъди дарсҳои мактабӣ ба муассисаи давлатии маркази рушди истеъдодҳои ноҳияи Шоҳмансур рафта, аз фанни математика дарсҳои иловагӣ мегирад. ӯ фанни математикаро хуб аз худ намуда, дар чандин олимпиадаҳои ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ иштирок намуда, ҷойҳои намоёнро ишғол кардааст. фаридун, ба студияи телевизиони Баҳористон ва барномаи ифтихор хуш омадед. ташаккури зиёд. Ман хеле хушҳол ҳастам, ки ман ба чунин барнома даъват гардидам. чӣ сабаб шуд, ки шумо ба омӯхтани фанҳои дақиқ майл кардед? Рости гап, ман аз синфи 1 то 4 ки дар мактаби 72 ноҳияи Фирдавсӣ мехондам. Ман он қадар ҳам шавқи зиёд ба фанни математика надоштам. Ман фанни адабиётро бисёртар дӯст медоштам ва баъд аз оне ки ман ба литсеи рақами 1 шаҳри Душанбе барои хонандагони болоёқат гузариш кардам, майли ман ба фанни математика хеле зиёдтар шуд нисбат ба адабиёт. дар синфи 3-4 мехонд вай дар адабиёт шавқу рағбати зиёд дошт. шеър менавист, афсона менавист, ҳикоя менавист. синфи 4-ро хат намуд. маълимааш Наргиз Сафарона ба модараш таъкид кард, ки писари шумо дар илми математика хуб аст. шумо то имрӯз танҳо аз фанни математика дар олимпиадаҳо иштирок кардед, дуруст аст? бале. хуб, мақсад аз майл кардан ба ҳамин равия, масалан, хуб омӯхтани фанни математика иштирок дар олимпиадаҳо ҳаст ё ин ки аз нозукиҳои ин фан огаҳӣ ёфтан? ман мехостам ки ҳамин фанни математикаро хеле хуб аз худ намоям ва барои ҳамин ман ин фанро барои худ чун яке аз фанҳои дақиқ гирифтам ва онро хеле ҳам хуб аз худ карда истодаам. аввалин олимпиадае ки масалан шумо дар он иштирок кардед, кадом олимпиада буд ва чӣ гуна ба ин олимпиада шумо роҳ ёфтед? аввалин олимпиадае ки ман иштирок намудам, ин олимпиадаи IMSO-и Сингапур буд, ки соли 2017 баргузор гардид ва сараввал ман аз даври интихобии ӯ, ки дар маркази дарёфт ва рушди истеъдодҳои ҷумҳуриявии Тоҷикистон аз он гузаштам ва ба давлати Сингапур сафар намудам. бисёр зиҳни хуб дошт, бисёр зиҳни буро дошт, бисёр зиҳни қабули, яъне мантиқаш бисёр нағз буд дар аввал, вале сатҳи донишаш суст буд. бениҳоят яъне кӯшиши зиёду заҳмат, бисёр чизҳои, яъне бисёр заҳмати бисёр кашид, ки баъд ба ин дараҷа, яъне дар аввал дар олимпиадаи шаҳр, ҷумҳурии ноҳия ҷо гирифт ва баъдан дар олимпиадаи байналмилалӣ пешниҳод шуд, ки бори аввал дар ҷумҳурии Сингапур баргузор гардида буд. ҳамин даври интихобӣ чӣ гуна баргузор мегардад, Фаридун? хуб, масалан аз миёни чанд нафар довталабон масалан интихоб мегарданд иштирокчиён? ҳар як олимпиада вобаста ба сину соли худ аст. мисол ин олимпиада ки ман иштирок намудам, дар он вақт ман синфи 8 будам ва дар он ҷо танҳо аз синфҳои 8 ё хурд аз он иштирок карда метавонистанд. ҳастанд олимпиадаҳое ки мисол аз синфҳои 10 боло иштирок мекунанд ва дигар олимпиадаҳо. сатҳи баргузории ҳамин олимпиадаҳо сатҳи ҷумҳуриявӣ аст ва дар он аз тамоми манотиқҳои ҷумҳурӣ сафарбар мегарданд ва онҳо бо мо ин санҷишро мегузоранд. рафтану иштирок кардан дар ин олимпиада барои шумо чӣ гуна буд? хуб, чӣ гуна ҷараён гирифт масалан ин олимпиада? ин олимпиада сараввал мо аз бас ки аз Душанбе ба Сингапур хатсайри мустақим набуд. мо сараввал ба Дубай рафтему ва баъд аз он ба Сингапур. якумин олимпиадаи ман буд, вале новобаста аз ин ман кӯшиш намудам ва сазовори медали биринҷӣ гаштам. ёд доред ки чӣ гуна масъалаву масалан мисолҳо пешниҳод гардед ва баъд аз оне ки
از المپیادا مثلا برآمدید شما سنجش میگذرونید یا نه؟ рости гап мисолҳои ҳамон олимпиада камеашон даёди ман аст. Он қадарам душвор набуданд. Олимпиада аз 3 давр иборат буд. Даври якум ин танҳо ҷавобҳоро менависид дар варақ ки си масъалу мисолаҳо буду. Аз онҳо ман боварии хеле ҳам зиёд доштам ки бисёре аз онҳоро кор кардам. Даври дуюмаш хеле ҳам душвортар буд нисбат ба даври якум ва даври сеюм бошад тарзи кор кардани ҳамин мисолу масъалаҳоро дар варақ тоза нависӣ. хуб кадомаш дуруст аст, кадомаш нодуруст аст? имконият ҳаст барои санҷидан ё на? бале, баъд аз олимпиада мо мебароему ва бо дӯстонам машварат мекунем кадом ҷавоб дуруст асту кадом хато. ва мешавад баъзе вақтҳое ки мо мисол хато карда бошему асабӣ мешавем. яъне баъд пушаймон мешавед ки шояд ин тавр кор мекардам дурусттар мешуд. ва ҳамон вақте ки хатогоҳии худро мефаҳмед ба гирифтани ҷой умед мебандед ё на? каму беш. каму беш медонед ки хато аст. ҳамин тавр ба ҳар ҳол агар бисёри масалан иштирокчиёни дигар хатогоҳӣ зиёд карда бошанд шояд шумо сазовори ҷо гардед. яъне дар олимпиадаи аввалине ки иштирок кардед сазовори медали биринҷӣ гаштед. ман хеле ҳам хурсанд шудам ки ҷои сеюм гирифтам. ман хурсанд будам ки ман ба ин олимпиада сафарбар гаштам. яъне иштирок аллакай худаш як таҷриба аст. якумин олимпиаде ки дар давлати Сингапур баргузор гардид, унҷо Фаридун ҷои сеюмро ишғол кард. хуб роҳ афтода шуд. вақте ки аз фурудгоҳ мефаромад ашк мерехт ки ман барои чӣ ҷои якумро нагирифтам, ҷои дуюмро нагирифтам. вале як хислате дорад. бо ҳеҷ ки баҳс ҳам намекунад, бо ҳеҷ ки гап ҳам намезанад. фақат мешинад рӯи мизи кори худу фақат аспаи ислоҳоти худ ва ба худ ваъда дод, қавл дод ки ман бояд олимпиаде ки минбаъда мисол доир мегардад, ман бояд сазовори ҷои намоён бояд гардам. вақте ки ба ватан баргаштед барои иштирок дар олимпиадаи дуюм чӣ қадар масалан муҳлат буд? олимпиадаи дуюми ман дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид. ин олимпиадаи ҷумҳуриявии синфони ҳаштҳо буданд ки дар он ҷо ман сазовори медали тилло гардидам аз байни 500 иштирокчӣ дар ҳудуди Тоҷикистон. беҳтарин. баъд аз оне ки аз Сингапур баргаштед чанд муддат пас ин олимпиада баргузор гардид? 5 моҳ пас аз он ин олимпиада баргузор гардид. хуб вақте ки шумо аз олимпиада бармегардед таёрӣ мебинед барои дигар олимпиада ё ин ки то эълон шудану масалан то намоён нашавад ки масалан дар кадом олимпиада иштирок мекунед? мо ҳар рӯз баъд аз оне ки аз ягон олимпиада бармегардем ба Тоҷикистон ҳар рӯз ба ягон олимпиадаи нав таёр мебинем то ин ки донишамонро сайқал диҳем. баъд аз оне ки шумо дар олимпиадаи масалан ҷумҳуриявӣ иштирок кардед хуб сазовори медали тилло гаштед, боз ба кадом олимпиада таёрӣ дидед? баъд аз олимпиадаи ҷумҳуриявӣ ман ба олимпиадаи эмити ки дар ҷумҳурии Ҳиндустон баргузор гардид хеле ҳам таёрии зиёд медидам ва ин олимпиада ҳам барои хурдсолон асту ҳам барои калонсолон. ман ҳамчун хурдсол ба ин олимпиада иштирок намудам ва бисёр кӯшиш кардам ва сазовори медали нуқра гаштам. ин олимпиада чӣ гуна баргузор гашт? хуб аз дигар олимпиадаҳо фарқият дошт ё на? бале, ин олимпиада танҳо як қисм дошт. масъалаҳо ба ман хеле ҳам душвортар ба назар тафтанд ва ман бовар надоштам ки ман сазовори медал ва ё ҷой мегардам. чанд рӯз олимпиада баргузор гашт ва чанд рӯз барои саёҳат ҷудо кардан? 2 рӯз олимпиада баргузор гардид. як рӯзе ки ҳамон олимпиада буд ва рӯзе ки медалсупорӣ буд ва 5 рӯзи боқимондаро мо бо саёҳат машғул будем. дар олимпиадаи аввалин шумо сазовори медали биринҷӣ гаштед. бале. вақте ки дар дуюмин олимпиадаи сатҳи байналмилалӣ иштирок кардед сазовори ҷои дуюм гаштед. аллакай як зина боло. ҳамин хел офарин. ин шуморо масалан рӯҳбаланд мекард ё на ки кӯшиш кунед барои гирифтани медали тилло? бале, ин маро рӯҳбаланд мекард ва ман боз ҳам кӯшиш мекардам ки дар олимпиадаҳои дигар ҳам худро санҷаму сазовори медалҳои тилло гардам. яъне баъд аз ин олимпиада баъд аз оне ки масалан баргаштед ба Тоҷикистон боз таёрӣ барои кадом олимпиада дидед? баъд аз баргаштан аз Ҳиндустон тӯли 2 моҳ мо таёрӣ ба
сафар ба Болгария тайёрӣ медиҳем. Он ҷо бошад, ман афсӯс тазаввури ягон ҷой нагардам. мо дилбардорӣ кардем ки писарам ин озмунҳо ҳамин аст. ман ҳам дар санъат, дар соҳаи санъат чандин озмунҳоро гузаштам, аз чандин конкурсҳову озмунҳо меафтидам, вале фақат ин ба иродаи қавӣ дар кор, яъне ки ҳамеша мубориза дар кор ва дар пеши худ мақсад гузошт ки ман дар олимпиадаи оянда бояд сазовори ҷойи намоён бошам. баъзе хонандагоне ҳастанд ки дар олимпиадаҳо иштирок мекунанд, яъне сазовори ҷой намегарданд, яъне ҷойҳои ифтихорӣ намегарданд. ба бисёре аз онҳо бошад дилмонда мешаванд ва ҳар гуна фикрҳо мекунанд, ҳар гуна яъне чизҳо пеши рӯ меоранд. ва баъзе хонандагоне ки бошад, вақте ки дар олимпиада иштирок мекунад, сазовори ҷойи намоён намегардад, ӯ шавқу завқи ӯ боз зиёдтар мешавад ва хондани ӯ ва майл ба илм андохтани ӯ боз ҳам зиёдтар мешавад. дар ин олимпиада аз ҷумҳурии тоҷикистон чанд нафар иштирок карда буд? дар ин олимпиада аз ҷумҳурии тоҷикистон 10 нафар иштирок намуданд. ба ғайр аз шумо ягон нафар сазовори медал гашт ё на? бале, хонандагоне ки аз тоҷикистон ба он ҷо сафар баргарданд, сазовори медал гардиданд. бале, буданд ба мисли ман ки одамоне ки сазовори ҷой нагаштанд ва аз ин мо роҳ афтода нашудем ва кӯшиш мекардем ки аз дигар олимпиадаҳо ҳаловат барем. баъд аз он олимпиада мо чанд олимпиадаи дигаре дар ҳудуди ҷумҳурии тоҷикистон иштирок намудем ва инчунин олимпиадаи шаҳрӣ байни синфҳои нӯҳҳо ки ман сазовори ҷои дуюм гаштам дар ин ҷо ва баъд аз ин мо боз ҳам ба давлати Ҳиндустон ин навбат ба олимпиадаи айсе иштирок намудем ки дар он ҷо ман кӯшиши хеле ҳам зиёд намудам ва сазовори медали тилло гардам. дар ин олимпиада инчунин рафиқони шумо ҳам сазовори медал гаштанд. бале, метавонед масъалаву мисолҳое ки дар ин олимпиада масалан пешниҳод гардед, аз уҳдаи иҷрои ҳамаш баромадед ё ин ки хатоӣ кардед? буданд хатогиҳое ки ман кардам ва инчунин буданд дигар нафароне ки ин хатогиро ҳам такрор намуданд аз рӯи ман ва ман аз ин рӯ афтода нашудам ва медонистам ки ман сазовори ҷой мегардам, аммо боварӣ надоштам ки сазовори тилло мегардам ва ҳангоме ки номи маро дар рӯйхати нафароне ки тилло гирифтанд хонданд, ман хеле ҳам хурсанд шудам. вақте ки онҳо баромаданд аз олимпиада, мисол масъалаҳои коркардагии худро ба мо пешниҳод намуданд ки дар олимпиада ки Ҳиндустон баргузор гардид, дар ин олимпиада 6та мисол масъалаҳо буд. Фаридун бошад 4та инро ба пуррагӣ ҳал карда буд ва 2таи дигарро, яъне якчанд фоизи онро ҳал карда буд. вақте ки баромад, ростига ман дар аввал боварӣ надоштам ки Фаридунҷон сазовори ҷои якум мегардад. мо фикр кардем ки ҷой мегирад дуюм ё сеюм. вақте ки натиҷа баромад ва дар ҳақиқат маълум шуд ки дигар давлатҳо низ на он қадар нағз кор кардиянд. аз ҳамин сабаб Фаридунҷон низ сазовори ҷои якум гардид дар ин олимпиада. мо ҳамеша ҳар лаҳзаву ҳар сония дар тамос будем. чӣ шуд аз ҷараёни баргузории олимпиада, чӣ шуд, имрӯз чӣ аст, соати чанд месупуред, биромадед набиромадед, яъне ки ҳам дар тамос будем бо муаллимаш, бо Фаридун худа. вақте ки ба ман гуфтанд ки Фаридун медали тилло гирифт, ман бовар накардам. вақте ки аз муаллимаш пурсонидам, Фаридун медали тилло гирифт, гуфтум як хандае кард, ман фикр кардам ки шӯхӣ кард, яъне ки як ҳазли шӯхӣ буд фикр мекардам. ва вақте ки Фаридун бо ҳамун паёмак ба ман фиристонанд, ҳамун расми медали тиллоро ҳам вай фиристон ва бовар кунед дар хона ашк рехтам аз шодӣ. дар баъзан олимпиадаҳо медали тилло насиби якчанд нафар мегардад. дуруст аст ё ин ки як нафар сазовори медали тилло мегардад? олимпиадаҳое ки аз фанҳои мактабӣ доир мегарданд, сазовори чанд ҷой доранд, на ин ки ба мисли варзиш. дар варзиш иштирокчиён нисбатан камтар ҳастанд ба мисли ҳамин олимпиадаҳои математикаву физикаву дигар фанҳо. яъне аз рӯи шумораи иштирокчиён ғолибон муайян шуда ба медал месупоранд ба онҳо. беҳтарин. хуб, аз тоҷикистон чанд нафар сазовори медали тилло гардид дар ин олимпиада? дар ин олимпиадаи Ҳиндустон аз Тоҷикистон 3 нафар сазовори ҷои тилло гардиданд. 2 нафар аз ҳайати калонҳо ва 1 нафар аз хурдсолон. вақте ки шумо аввал сазовори медали биринҷӣ гаштед, баъд нуқра, боз дар миён як нокомӣ буду, баъдан зуд аз зинаи болоӣ яъне медали тиллоро сазовор гаштед.
خب حسیات شما چگونه بود وقتی که مثلا نامتان را میان غالیبان خواندند و به شما تقدیم کردند مدال طلا را چی احساس شما رو فرا گرفته بود؟ من خیلی خرسند شدم وقتی که به وطن برگشتیم ما را خیلی هم گرم و صمیمانه پیشواز گرفتن هم غالیبان این المپیادا. وقتی که خوانندگان از المپیادای بین المللی برمیگردند به وطن وقتی برمیگردند یعنی ریاست معارف شهر یعنی شعبه معارف یعنی مکتب و دیگر جایی که آنها تحصیل میکنند و حکومت شهر دوشنبه به اندازه که یک باری 5-6 مرتبه اخیر است یعنی خصوصا معاون رئیس شهر معلمه معصومه معینی یعنی در یک سطح بلند معاون وزیر معارف یعنی خوانندگان رو در سطح بسیار هم بلند پیشواز میگیرند وقتی که ما یک چند المپیادهای اخیر که چنین در سطح بلند خوانندگان ما را پیشواز گرفتند روحیه خواننده ها خیلی هم بلند شد آنها بسیار خرسند شدند و شوق و ذوق آنها بسیار شد و وقتی که چنین پیشوازگیری ها یعنی چنین یعنی دستگیری ها شد در برابری که خوانندگانی که در اینجا تحصیل میکنند صف چنین خوانندگان زیاد شد. فریدون در مکتب کوشش میکند از یگان فن عقیب نماند یعنی همش را با بهای خوب و اعلی خواند ولی میگوید متماتیکا رو کمی زیادتر دوست می‌دارم زیرا همین فن بود که من در المپیادها سزاوار جایهای نمایان گشتم او میانی همسینفان و دوستان مقام خاصی را کسب نموده است آموزگاران هم دوستش می‌دارند و در همه مورد دستگیریش می‌کنند. Он талантливый ребенок, он очень серьезно относится к предметам, он ко всем предметам относится серьезно, он изучает материал, он задает вопросы, он тонкости, вот он даже если чего-то недопонимает, он всегда дойдет до истины. Это всегда очень приятно, вот такое отношение ученика к предмету, который, когда даешь материал, он его берет его не просто, а от начала до конца. Как ученик он дисциплинированный, учит, всегда он готов к урокам. Соответственно, у него и знания такие. Он очень хороший товарищ. В классе его ребята уважают. И по своим способностям он старается помочь. То есть вот даже во время работы на уроках он рядом с ним обычно садится слабый ученик, и он как бы мою помощь мне оказывает в этом, проводит с ними, не подсказывает, консультации проводит, говорит, как надо решать и делать. С ним очень легко работать. شما که در عائله صنعتکار به دنیا آمدید بسیاری از نفرانی که در عائله صنعتکار به دنیا میآیند مثلا کسب پدر یا به همون جاده پدر رو انتخاب میکنن شما به صنعت شوق و ذوق دارید یا نه؟ من به صنعت ذوق نسبتا کمتر دارم و ولی میتوانم به مثال فورتپیانو و دیگر اسباب ها نوازم ولی ذوق بسیار ندارم به این چیز. واقعا هم در عائله من هنرمند هستم و مادر فریدون جان باشد روزنامه‌نگار هستند و ما همیشه کوشش میکنیم با ذوق کودک کار کنیم. بعضی عائله‌ها میبینیم بعضی فرزندان رو میبینیم که مجبور او رو در یک سمت وادار میکند که او ذوق ندارد شوق ندارد رغبت ندارد به همون چیز میل ندارد ولی وادار میکند مجبور میسازند که به همون راه رود و همون علم آموزد. شما از سر تا نصف روزی در مکتب میانه درس میخونید بعد از اون به مرکز رشد استعدادها میآیید. در مرکز رشد استعدادها چند ساعت درس میخونید در یک روز؟ در مرکز رشد استعدادها من از ساعت‌های 1 تا به ساعت‌های 5 و 6 درس میگیرم. واقعا هم سهم این مرکز برای رشد و نموی امت نورسا خیلی زیاد است. مرکز یعنی که در مکتب یک ساعت میخواند 2 ساعت میخواند ولی مرکز همیشه پیوسته در همین سمت است. هر نفری که میخواند خواه ریاضی است خواه بیولوژی است خواه متماتیک خواه زبان روسی باشد هر چی که باشد در همون سمت بسیار فعالیت میکند و امروز من شکرانه از من مرکز رشد میکنم که امروز با سروری روشن جان کریموف که به نهایت یک معلم خیلی دانشمند است خیلی گرچند که جوان است نوابسته به جوانیش نگاه نکرده یعنی که کوشش میکنه تلاش میورزد که فرزندان این طلبهای اون کس نیست فرزندای اون کس
یعنی که کوشش میکند که طلبهای او فرزنداش سزاوار جای نمایان باشد، یعنی که هدف در نزد خود میگذارد که هر جایی که ما باید سفر میکنیم باید با دستاویز خوب به وطن برگردیم. شما دوستانی زیاد دارید یا اینکه نه و در حالت‌های مثلا مشکلی یا اینکه یگان حالت به آنها تکیه میکنید یا نه؟ بله من دوستانی خیلی هم زیاد دارم. در مکتب هم‌صنفانم با من همچون دوست هستند و در مرکز رشد هم با من دوست دارم در آنجا و اینچنین در نزد خانه‌مون دوستانی زیاد دارم و من کوشش میکنم که به آنها تکیه نکنم و همه کارهای خود را خودم اجرا نمایم. چی نقشه ها دارید در آینده فریدون؟ در آینده من مقصد دارم که در دیگر المپیادها اشتراک نمایم و پرچم جمهوری تاجیکستان را در عرصه بین‌المللی بلندتر بردارم و عموم میخواهم که در المپیادهای زیادتر هم اشتراک نمایم. Я хотела, чтобы он и в дальнейшем был победителем, чтобы он побеждал, он продолжал работать так же, и чтобы вот этот его труд вознаградился, чтобы после окончания школы он поступил вот куда ему хотелось, вот какую он цель перед собой поставил, чтобы она осуществилась. Я думаю, это будет вот самое лучшее ему пожелание, чтобы по жизни он добился всего, чего он хотел. фаридун чанд муддат аст ки дар муассисаи давлатии маркази рушди истеъдодҳо дониши худро сайхал медиҳад. ин макон барояш бениҳоят муқаддас аст. кӯшиш мекунад ҳар рӯз сари вақт расида ояду аз дарсҳо ақиб намонад. омӯзгорон ҳам талош бар он доранд ки чизеро ба ин наврасон омӯзонанд то ин ки дар оянда тавонанд парчами азизамонро дар арсаи ҷаҳонӣ баланд бардоранд. мо аз шогирдамон Фаридунҷон яъне боварии комил дорем ки дар оянда дар ягон донишгоҳи бонуфузи дунё таҳсил намуда яке аз беҳтарин олимон шуда ва баргашта омада барои Тоҷикистон, барои миллати худ яъне кор мекунад ва боз шогирдони зиёдро мебарорад. ман ба наврасон тавсия медиҳам ки беҳудагардӣ накунанд, ба фанҳои иловагӣ ба мисли математика, физика ва ё ба варзиш машғул шаванд, чунки саводнок гардида дар оянда парчами Тоҷикистонро баландтар бардоранд ва онро пешсаф намоянд. фаридун мо боварии комил дорем ки шумо ба ҳамаи орзуҳои дар дил дошта мерасед ва агар чунин талош кунед, чунин кӯшишу ғайрат кунед, боз дар чандин олимпиадаҳои дигар иштирок намуда сазовори медали тилло мегардед. бинандагони гиромӣ, инҷо барномаи навбатии ифтихор ба анҷом мерасад. қаҳрамони навбатии мо буданд Раҳимзода Фаридун. хайр, то барномаҳои оянда.